از استودیوی مرکزی رادیو озодӣ من شعله گلخوجه شما رو با تازه‌ترین خبرهای تاجیکستان جهان آشنا میکنم. امروز 24 август است و امروز میبینیم که در دنیا چی میگذرد. وکیل شناخته شۆҳрат قودратов بعد 4 سال زندان به آزادی برآمد. نزدیکانش میگویند او به آرامی و استراحت نیاز دارد. навбатпоӣ барои симкорт баъзе муштариён гуфтанд дар сурати қатъи фаъолияти симкорт нақшаҳояшон ба ҳам мезанад. се симкарта ман ба лозим охи якта хонада ду таи дигаш корум барои кори худам. ва ҷустуҷӯи боме дар пешорӯи соли нави таҳсил донишҷӯён аз болоравии нархи манзилҳои иҷора шикоят мекунанд. якта дидем тарафи циркда буд вообще уҷада зиндагӣ карда намешавад. ӯ мега 1200 сомон. шӯҳрат Қудратов вакили саршиноси тоҷик пас аз поёни муҳлати адои ҷазо аз зиндон озод шуд. наздикон дар суҳбат бо радиои озодӣ вазъи саломатии ӯро хуб арзёбӣ карданд, аммо гуфтанд ба оромиш ва истироҳат ниёз дорад. мақомот шӯҳрат Қудратовро беш аз 4 соли пеш бо иттиҳоми ришвахорӣ боздошт ва ба маҳбас андохта буданд. бисёре аз ҳомиёни ҳуқуқ ва тарафдоронаш он замон аз амалкардҳои ҳукумат интиқод карданд, ки шӯҳрат Қудратовро барои дигарандешиаш муҷозот намуданд. идомаи мавзӯъ аз Мирзонабии Холиқзод. шӯҳрат Қудратов вакили мудофиъи шинохтаи Тоҷикистон дирӯз аз маҳбас озод шуд ва феълан дар ҳамин манзили зист дар назди наздиконаш қарор дорад, аммо ба наздиконаш гуфтааст ки намехоҳад ба матбуот сухане гӯяд ва ба назди мо набаромад. ба наздикони ӯ ба мо гуфтанд ки дар ҳақиқат шӯҳрат Қудратов дирӯз озод шуд ва феълан дар ҳалқаи наздиконаш аст. аммо тасмими баъдии шӯҳрат Қудратов чӣ аст ҳоло барои мо маълум нест, вале гуфта мешавад ки шӯҳрат Қудратов яке аз вакилоне ҳаст ки аз чеҳраҳои маъруфи Тоҷикистон ба мисли Ёқуб Салимов, Зайд Саидов, Ҷурабек Охунов ҳимоят карда буд. шӯҳрат Қудратов соли 2014 замоне ки аз Зайд Саидов ҳимоят мекард боздошт шуд ва соли 2015 аз тарафи додгоҳи шаҳри Душанбе ба 9 соли зиндон маҳкум шуд, аммо баъдтар додгоҳи олии Тоҷикистон 3 моҳу 9 соли онро кӯтоҳ кард ва шӯҳрат Қудратов таи ин муддат дар маҳбас ба сар мебурд ва ҳоло дар озодӣ аст. чанд рӯзи ахир назидари ширкатҳои мобилӣ дар Тоҷикистон пуриздиҳом аст. теъдоде талош доранд дар вақти арзонияш барои худ симкорти нав бигиранд. бархе дигар симкортро ба номи худ сабт мекунанд. агар як ҳафтаи дигар дер кунанд маҷбур мешаванд барои ин хадамот 250 сомонӣ пардозанд. ҳамкорони мо навбатпоии мардумро сабт намудаву бо онҳо суҳбат доштанд. то 250 сомонӣ боло рафтани арзиши харид ва аз навбақайдгирии симкорт дар Тоҷикистон сокинони зиёдро пушти дари марказҳои хизматрасонии ширкатҳои мобилӣ овард. барои 1 сентябр гуфтесанд ки симкарта қимат мешавад, барои симкартагирӣ омаде. одам бисёра гирифта нашид, абед мебироянд. барои ки бо иҷдад мекунем, ки абед кунам бироям, баъд бо мегирем. тасмими боло бурдани нархи симкорт миёни мардум ҳангома барпо кард. ҳоло аксар сокинон мехоҳанд ки то 1 сентябр мушкилоти марбут ба симкортро анҷом диҳанд. шавҳарам буд ҳамин номеро ман ба номи худам кадари будам ки намеша шавҳари ман расияда намешуд аст хай истод аги худаш боша вақти худаш ҳозир рафт бо чихе гашта биям. сокиноне ҳам ки бештар аз 2 симкорт доранд аз баста шудани баъзе аз рақамҳояшон норозианд. се симкарта дорум якча ба ном манат мегӯянд ки якча мекушем, лекин ҳарсеш ман ба даркорӣ ман ба лозим. се симкарта ман ба лозим охи якта хонада ду таи дигаш корум барои кори худам. аз оғози ҳафта ширкатҳои мобилӣ бо ирсоли паёмакҳо муштариёни худро аз гарон шудани арзиши симкортҳо огоҳ карданд. ҳарчанд мақомот мегӯянд бо боло бурдани қимати симкорт мехоҳанд истифодаи онро ба танзим дароранд, аммо сокинон мегӯянд дар ин ҳолат аз истифодаи симкорт даст мекашанд. қимати бадай харидорӣ намекунем. аммо ба фарқ аз ин издиҳом садҳо донишҷӯёни тоҷикро ин шабрӯз масъалаи дигар саргардон намудааст. онҳо талош доранд то 1 сентябр барои худ сарпаноҳе пайдо кунанд. дар ҳоле ки ҳамагӣ 20% донишомӯзон бо хобгоҳ таъминанд, аксарияти дигар манзилҳои иҷора мекобанд. соҳибхонаҳо низ имсол нархро баланд кардаанд. вобаста ба маҳалли ҷойгиршавӣ хонаҳо аз $100 ба боло иҷора дода мешаванд. сарвинози рӯҳулло аз паи ин мавзӯъ буд. барои духтарҳо наиштагӣ буда бу барои хумон
наҷибулло то шурӯи соли таҳсил бояд дар душанбе манзили иҷора пайдо кунад. ин донишҷӯи соли сеюм дар донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон як ҳафтаи ахир хонаи иҷора мекобад. 800 боло сар мешавад. Гаронай бо аму мақсад ам квартира гирифтан дар кор аст ки мақсад системаи аму гармидии системаи обуш таъмин бошад, шароитҳои зиндагиш миёна бошад ақаллан. Мана зарашон 3100 сомон. наҷибулло мехоҳад дар маҳаллаҳои атрофи донишгоҳ иҷоранишин шавад. Чизе ки мебинед донишгоҳи мо дар хиёбони рӯдакӣ дар тараққи маркази шаҳри Душанбе аст. Баъд квартираҳои иҷораҳои ҳамин марказ хеле гаронанд. ин донишҷӯ соли гузашта ҳам дар манзили иҷора ба сар мебурд. мегӯяд барои ҳар моҳи истиқомат дар манзили сеҳуҷраии 1500 сомонӣ месупориданд. ҳоло бо ин арзиш хонаи иҷора намеёбанд. ба маблағи аз 150 то 170 ам хел барои мо кифоягӣ мекунад. мақсад метавонем мо ҳамин қадar пардохт кунем. зурто намерасад. аз он боло мақсад аз 200 боло каме вазмин душвор мешавад. нисбати мо нисбати хона да. Чанду микрорайонда чанд смаймуш. камчинӣ ва гаронии нархи манзили иҷора мушкили танҳо наҷибулло нест. садҳо донишҷӯ аз ин ҳол шикоят мекунанд. Центр қиматтаре, дигар тарафода арзоне. ҳуснора солиева ҳам имсол донишҷӯи донишгоҳи тиббӣ шуд. ӯ аз хуҷанд ба пойтахт омад. мегӯяд бояд ҳамроҳи дӯстонаш манзили иҷора пайдо кунад. 1300-500. шароитош нест айне ки хеле ҳама чиз надорад. ай реклама кофтем, ай ҳама ҷо ай интернет. Неки пайдо накардем, ягон тасоз нест. Ята дидем тарафи циркда буд вообще уҷада зиндагӣ карда намешавад. Бо мега 1200 сомон. ҳоло дар Тоҷикистон беш аз 190 000 донишҷӯ таҳсил мекунанд. танҳо соли ҷорӣ 52 000 нафар ба макотиби олии кишвар дохил шуданд. رو می‌آوریم با موضوع جهانی. در حالی که آمریکا بر ضد روسیه و چند دولت دیگر تحریم‌های خود را توسعه می‌بخشد، به نظر می‌رسد آن کشورها نیز به این اقدام عکس‌العمل نشان می‌دهند. از جمله روسیه، چین و ایران اخیراً یک چند اقدام‌های را پیش گرفتند که در این باره خیرمان بقازاده تفصیلات بیشتر دارد. در جواب به سلسله تحریم‌ها که سال روان آمریکا جاری نمود، روسیه تصمیم گرفته است همراه با چین و ایران از استفاده دلار آمریکایی در تجارت جهانی و به ویژه فروش نفت خودداری کند. در صحبت با مجله اینترنشنال افیرز روز 23 آگوست، معاون وزیر کارهای خارجه روسیه سرگئی ریبکوف گفته است زمان فرا رسید که ما از سخن به عمل گذاریم و به دلار الترناتیو جستجو کنیم. ایران و روسیه صادرکنندگان بزرگترین نفت می باشند و آمریکا صنعت نفت و صادرات دو کشور را مورد تحریم قرار داده است. سالهای زیاد دلار آمریکا پول اساسی در فروش نفت، میس و دیگر مواد مهم استفاده می شود. چین نیز چندین سال این جانب سعی دارد مقام دلار آمریکایی را همچون پول جهانی تنگ کرده پول ملی خودش یوان را مورد استفاده وسیع قرار دهد. اخیراً وزیر انرژتیک روسیه یوگنی نوواک اظهار نمود که کشورهای بیشتر جهان جانبدار عوض نمودن دلار در تجارت جهانی نفت می باشند. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. کانسلر آلمان انگلا مرکل هنگام بازدید از گرجستان گفت که این کشور جنوب قفقاز باید در قطار ممالک با امنیت جایگیر شود تا اینکه شهروندانش به آسانی صاحب مقام پناهنده در آلمان نگردند. 20 آگوست مرکل در تبلیسی گفت بعد آزاد شدن روای گرجی‌ها با اتحادیه اروپا در سال 2017 شمار شهروندان گرجستان که در آرزوی پناهندگی در آلمانند افزایش یافته است. در نشست مطبوعاتی با سروزیر گرجستان موکا بختادزه مرکل گفت که گرجستان واقعا کشوری با نظم و ثبات است. بختادزه گفت که گرجستان با آلمان در کاهش شمار پناهجویان کمک کرد. او افزود که هدف نهایی گرجستان ورود به اتحادیه اروپا و پیمان ناتو می باشد. در جریان سفر 3 روزه مرکل بر علاوه گرجستان از ارمنستان و آذربایجان بازدید می کند. برمیگردیم به تاجیکستان و در این قسمت برنامه برای شما درباره مجزن تاجیک خواهیم گفت که عنوان داوری بینالمللی بکس را به دست آورده است. عنوان مذکور به او حق می‌دهد که بازی‌های مهم جهانی را داوری کند. این مربی بکس در صحبت با همکاران ما درباره موفقیتش و مشکلات این نوع ورزش در تاجیکستان حرف زد.
мансур муҳиддинов, мураббӣ ва довари 41 солаи бокс, барои бори аввал дар таърихи Тоҷикистон пас аз 8 соли талошҳояш дар бокси ҷаҳонӣ ситораи сеюми довари дараҷаи байналмилалии боксро ба даст овард. ин унвони баланд ба ӯ имкон медиҳад ки минбаъд дар ҳамаи мусобиқоти байналмилалӣ чӣ қаҳрамонии осиё, чӣ қаҳрамонии ҷаҳон ва бозиҳои олимпӣ ба ҳайси довар аз Тоҷикистон ширкат варзад. мансур унвони довари дараҷаи байналмилалӣ ва ситораи аввали созмони байналмилалии бокси ҳаваскорӣ ё аибаро соли 2010 ва ситораи дуввуми ин созмонро соли гузаштаи 2017 дар ҷумҳурии Қазоқистон ба даст овардааст. курсҳои семинарии ситораи сеюм баргузор гаштанд дар шоҳигарии Таиланд, шаҳри Бангкок. дар он ҷо аз 20 давлат интихоб шудагӣ буданд доварони байналмилалӣ ситораи дуюм ва ҳамагӣ 26 нафар буд. дар қатори онҳо ман иштирок кардам дар он имтиҳон ва имтиҳонро хуб сарбаланд споридам ва ситораи сеюмро ба даст гирифтам. мансур муштзани ҳирфаӣ аст. собиқаи муштзаниаш аз солҳои 90 қарни гузашта шурӯъ мешавад. чандин дафъа қаҳрамони Тоҷикистон дар риштаи бокс шудааст. медали биринҷии бозиҳои ғарби осиёро низ ба даст овардааст. дар Узбекистон дар ҷоми президент соли 97 ҷои дуюм сазовор гаштам. боз дар Россия, дар Федератсияи Россия соли 2000 дар ҷоми кубок Манамаха мусобиқаи дараҷаи баландтарин аиба дар он ҷо сазовори ҷои сеюм гаштам. мансур ба сифати мураббии ҳирфаии бокс аз вазъи феълии ин намуди олимпӣ дар Тоҷикистон чандон қаноатманд нест. ба қавли ӯ бокси Тоҷикистон феълан ба мураббиҳои ҳирфаӣ ниёз дорад. бокси имрӯзаи Тоҷикистон бояд боз каме аз тарафи сарпарастону боз аз маблағгузаронӣ шавад, бо ягон дастгирӣ шавад. фикр мекунам дастгирӣ зиёдтар шавад, натиҷа баландтар мешавад. ихтисоси аввали мансур таърихшинос аст. баъдан донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистонро ғоибона хатм кардааст. аммо мегӯяд касби аслиаш муштзанӣ ва акнун доварӣ дар бокс аст. мансур муҳиддинов умед дорад ки дар бозиҳои олимпӣ ба сифати нахустин довар аз Тоҷикистон даъват мешавад ва ҳамин тавр ҳунари довариашро муаррифӣ мекунад. рӯзи 23 август дар шаҳри Курски, Русия, як танки Шӯравӣ Т-34 ҳангоми интиқол ба мошини боркаш чаппа шуд. ин ҳодиса баъди парад ё худ гаште бахшида ба 75-мин солгарди пирӯзии артиши Шӯравӣ дар морибаи Курски ҷанги дуюми ҷаҳонӣ ба вуқӯъ пайваст. касе ҷароҳат набардоштааст. яке аз муҳимтарин лаҳзаҳои морибаи Курск бархӯрд дар деҳаи Прохоровка ба шумор меравад. танки Т-34 яке аз машҳуртарин силоҳҳои артиши Шӯравӣ ва рамзи пирӯзӣ дар ҷанги дуюми ҷаҳонӣ мебошад. ва дар рӯзи инҷониб сокинони маҳаллаи заҳматободи шаҳри Душанберо як мавҷудоте дар ҳолати тарсовам қарор додааст. ба нақли сокинон шахси ниқобпӯше асосан шабона аз як бом ба боми дигар меҷаҳад. якчанд нафар низ иддао карданд ки ин мавҷудотро ба чашми худ дидаанд. ӯ дар чеҳра ниқоби сиёҳ дораду чашмонаш намудоранд ва ҳарфе намезанад. кормандони милисияи шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Исмоили Сомонӣ шикояти сокинони маҳаллаи заҳматободро тасдиқ карданд. онҳо гуфтанд шаби 22 август як рӯз тақрибан то соати 4 субҳ дар он маҳалла посбонӣ карданд, вале касеро надиданд. ин гузориш дар озодӣ видео ютуб гузошта шудааст ва дар байни чанд соат даҳҳо ҳазор корбарони мо онро тамошо карданд. ин хабари охири барнома буд. бо хабарҳои бештар шумо метавонед дар вебсайти мо www.ozodi.org ошно шавед. саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ фаъол аст. агар хостед наворҳои видеои радиои озодиро дар озоди видео тамошо кунед. фардо мо барои шумо навиди бомдодиро пешниҳод мекунем. субҳи барвақт бехабар намонед. то рӯзи душанбе худо нигаҳдори ҳар як шумо.